ҳамин шайтонода кӣ бовар мекуна? Даст бардора. ҳозира шуда билет чанд сумай ай душанбе ба Москва. дар ҳамон ҳолати тафтишот кардан дастгиршон мекунанд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. навори имрӯзаи мо оиди муроҷиати авиатсияи граждани ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як нафаре ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон чипта харидорӣ мекунад барои сафар кардан ба Федератсияи Россия. мо дар мавзӯи пештарамон оиди арзон кардани нархи билетҳо суҳбат кардем ва пас аз арзон шудани билетҳо авиатсияи граждани ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳама шахсиятҳо муроҷиат кард ва гуфт. мо нусхаша мехонем. ширкатҳои ҳавопаймоии русӣ зикр намуданд ки минбаъд нархи чиптаи ҳавопаймоиро ба самтҳои гуногуни Федератсияи Россия на бештар аз $500 ба фурӯш мебаронанд. вобаста ба ин хоҳишмандон ва шаҳрвандони кишварамон метавонанд ба нуқтаҳои чиптафурӯшӣ муроҷиат намуда аз ин ширкатҳои номбурда бо нархи муқаррар гардида чипта харидорӣ намоянд. дар сурати мушоҳида намудани ҳолатҳои беасос боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ аз ҷониби нуқтаҳои фурӯши чипта аз арзиши муқарраргардидаи болозикр шаҳрвандон метавонанд ба рақамҳои боварии агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд. яъне шаҳрвандон метавонанд дар ҳолати беасос боло бурдани нархи чиптаҳо аз ҷониби нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ба рақамҳои авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон занг зананд, муроҷиат ва шикоят кунанд. бародарои азиз, рақамҳое ки мо мегем ин рақамҳои на ягон чиптафурӯшай, на ягон фурудгоҳай, на ягон ширкатай. танҳо ин рақамҳои агентии авиатсияе ки шумо дар ҳолатҳои анамин фиреб кардан ё ки беасос қимат шидани билетҳо метавонем ба ин рақамҳо занг бизанен. ба ҳамин хотир хато нафаҳмед, мисол баъзе нафарат бо занг назанӣ рақамода билет бипурсӣ, билет дорен ё ки надорен. ҳар касе ки мушкилӣ дора ва ҳар касе ки агар дар ягон ҷо билетҳоро аз ҷониби ширкати Уральский авиалинии ва Ямал қимат мебина билетҳоша, баъдан ӯ метавона ки занг бизанаву шикояти худша бирасона ё ки пурсон шава сабабҳоша. рақамҳо 236 53 34. ин рақамҳо танҳо барои арзу шикоятҳои шаҳрвандон ва инчунин қайд карданд ки аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми харидорӣ намудани чиптаи ҳавопаймоӣ ҳатман расиди он талаб карда шавад. дар сурати пешниҳод накардани расид чипта харидорӣ накунанд. яъне расид гуфта мо чека дар назар дорем. дар ҳолате ки шумо билет харидорӣ мекунед, шумо агар ки чек натиҳанд, дар ин ҳолат хоҳиш кардагиянд ки аз ҳамуҷа билет харидорӣ накунед, чунки аллакай мумкин ҳолатҳоиш мешавад ки дар ҳолати пешниҳод накардани чек ҳамун билети шуморо қабул намекунанд ба баъзе қонуну қоидаҳои навшон. ба ҳамин хотир дар ҳоле ки шумо чипта харидорӣ мекунед, ҳатман чеки ҳамура пурсон бошен ва чекша бигирен. саволҳое ки дар комментария ба мо пешниҳод карден, мо то ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем. мехонем комментарияҳоро гӯш кунем. мирова нависай: салом ака, ҳозира шуда билет чанд сумай ай душанбе ба Москва. аз душанбе ба Москва ба тариқи ширкатҳои русӣ нархи билет $500 дар бар мегирад. K0007 нависай: салом алейкум бародар, як видео оиди ҷаримаҳои худсарона забти замини назди ҳавлигӣ ва ё васеъ кардани ҳавлӣ кунем. ба куҷо муроҷиат кунем ки омада оиди ин гуна шахсон дар маҳаллаи мо реди муштарак заронанд? мақомотҳои маҳаллӣ аз уҳдаи ин корҳо
намебароянд, яъне ки ғасб кардани манзил ё ғасб кардани замин аллакай дар назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноят мешавад, чунки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ғасб кардани замин омадагиай ва барои ба куҷо муроҷиат карданатон ба мақомотҳои болоӣ аз ҷумла ба прокуратура метавонед муроҷиат кунед, чунки прокуратура ба ҳар як самт куратор дорад, яъне аз ҷониби прокуратура метавонанд ки корҳои фаҳмондадиҳӣ кунанд ё ки назорат кунанд. Куратори прокуратура ба кумитаи замин супориш метиҳад ва баъдан кори шуморо мумкин аст ки тафтишот мебаранд ё мавод оғоз мекунанд, умуман назорат мекунанд. Расул нависад: салому алайкум, пешакӣ раҳмат. Тоҷикистон рафтанем, ай куҷо билет бихарам? Россия, Тоҷикистон. Ай Россия ягон мушкилӣ нест барои харидорӣ кардани чипта. Аэропорт мерай бе ягон очират, бе ягон монеагӣ билет харидорӣ мекунӣ. Аллакай билетҳои моҳи июнам ба фурӯш биромадагӣ ҳаст. Ай Россия ба Тоҷикистон. Генерал нависад: ҳамин шайтонода кӣ бовар мекунад? Даст бардора. این آدم به سواده، آدمی با سواد سوالا را جواب شه روی کامپیوتر یا تلفنش نمیخونه، پیش از سوالاتون جواب دادن در اینترنت جوابش میاد، بعد شما در جواب میتیا باورش نکنیم. برای پرسماتر آتش فهم میکنه با ما و شما کو بیگانه ایم. اول که در اینجا ما یگان جواب نویسندگی نیستم در کامپیوتر، فقط که سوال ها را ما اوی میکنم در کامپیوتر میخونم و بعدا آیدی که ما فریب میکنم یا که یگان چیز دیگر چی فکری داری و فکری تای ما فکری در یا لایک اینوی ما رحمت. FM استودیو نویسه: سلام علیکم، گپ نیست برادر عزیز، ویدیو آیدی ابلاو را انتظاریم. گپ نیست برادر. нафароне ки гирифтори дарди сутунмуҳра ҳастанд ва шумо беҳтарин духтури тоҷикро дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург тавсия медиҳем. Табобати дарди сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра ва дарди буғунҳо, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо. Табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. Барои маълумоти пурра ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Қурбон Алиев нависад: салом алейкум акай Сормон, 15 июнда парвозҳои доимӣ ҳуй мешавад. парвозҳои доимӣ ай киҷора дар назар дорӣ бародар? Агар ай Тоҷикистона дар назар дошта бошӣ шудаан аллакай, вале агар дар бораи Турсия дар назар дошта бошӣ 15 маълум мешавад ки ба Россия парвозоша кушода мекунад ё ки боз идома метиҳа маҳкам карданаш. Рустам Қобилов нависад: салом Сорбон, ин чӣ гап ай ҳар рӯз мегӯӣ ба Беларусия наравем? Бо одамо савол додан мегиранд, мегӯм ба Беларусия билет арзон ай чӣ Сорбон? Сарбаланди Хонаобод бошӣ. Гап нест бародар, Трамп худованд нигаҳбон боша ва ба Беларусия мумкин ки арзонтар ай, лекин ман барои фоидаи хичон мегӯм ки ба Беларусия нараванд, чунки дар мемонанд ё ки дар ҳамон ҳолати тафтишот кардан дастгиршон мекунанд, баъдан депортатсияшон мекунанд ё ҷаримашон мекунанд. Барои фоидаи худшон ай касе ки гӯш мекунад хуб, касе гӯш намекунад ҳаволаш ба худо. Проверенный заработок нависад: салом бародар, раҳмати худо бар шумо, бовар кунед ҳамаи видеоҳо дар корӣ ҳастанд. Мисол айни ҳол бисёр одамо дар бораи парвоз маълумот гирифтан мехоҳанд ва барои ин ба роҳи дур нарафта аз канали шумо маълумот мегиранд. муваффақият бародар. ҳазор раҳмати калон. морам барои ҳамин хотире ки ба мардум лозим айни ҳол ҳамарӯза ахборотҳо, ба ҳамин хотир кӯшиш мекунем ки сари вақт видеоҳоро пешкаш бигардонем, аниқ ва дақиқ информатсияро бирасонем ба шумо. Алиев нависад: салом акай юрист, агар шахс доғи судӣ дошта боша ба хизмат мегиранд ё не? Мисол турма шишта боша. дар қонунгузории ӯҳдадориҳои хизмати ҳарбӣ омадагие ки шахсоне ки доғи судӣ гирифтагианд аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Расулҷон нависад: салом Сорбон, як бор дар бораи переселения гап задед ва дар шаҳри Бохтар ҳам филиали посолствои Россия кушода мешавад. Гуфтед чӣ шуд? ман аз Бохтар илтимос ҷавоб дед. ман интизор. вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия як моҳ пеш қариб ҳамун супориша дода буд ва айни ҳол гуфту шунид ё ки ягон тафтишот меравад, баъдан дар шаҳри Хуҷанд, дар Кӯлоб, дар Қурған филиали маркази муҳоҷират мекушоянд, не ин ки филиали посолство, филиалҳои маркази муҳоҷиратӣ мекушоянд барои шахсиятҳое ки мехоҳанд бо тариқи переселения ба Федератсияи Россия бираванд. айни ҳол танҳо дар шаҳри Душанбе қабул мекунанд ҳуҷҷатҳоро дар посоли Россия ва шахсиятҳое ки дилхоҳ мехоҳанд ба ҳамин ҳуҷҷатгузориҳо пешниҳод кунанд барои ҳамво
кушода карда мешавад дар ҷойҳое ки мо номбар кардем. исмоилов нависае: салом акаи Сорбон, ман рӯзи 26 апрел через Беларусия ба шаҳри Москва омадам. Ман ягон ҳуҷҷати Россия надорам. Через лес гузарондан моро чӣ мешава оқибатиш? Не ки ҳозир дар Москва қарор дорам. илтимос ҷавоб те ба саволу мака. хеле ки мо гуфтем ҳар касе ки марза ғайриқонунӣ убур мекунад, яъне ки мо ҳамира дар назар дорем. Инай бародар мо гуфта через лес мора гузарондан ягон печат, ягон документ набуд. дар ҳамин ҳолатҳо шуморо агар дастгир кунанд ё ки тафтишот кунанд шуморо дастгир кунанд, як умра мумкин аст ки аз Федератсияи Россия шуморо депортатсия кунанд. Малахов нависад: салом ака, фаҳмидем ки нархи билетҳоро баланди бад мекунанд. Воқеият дора ё не? Пешакӣ раҳмат. баланд неву арзон кардан нархи билетҳоро. хушбахтона нархи билет дар Тоҷикистон ба Россия арзон шудагиаст, танҳо бо тариқи ширкатҳои русӣ. ҳомидов нависад: салом бародар Сорбон, баъди 1 июн аблава қапидан ҳақ дора ё не? хушу фаҳмонем бародар. аллакай 27 майда фармони даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ меброяд барои ба анҷом расиданаш, яъне ки буд мешаванд. Саидзод нависад: ака чӣ гуна роҳай барои депорт нашидан? ҳамура бигӯен ку. барои депортатсия нашидан ҳамаи ҳуҷҷатгузориҳои шумо бояд қонунӣ бошад дар Россия. ва боз як чизи муҳими дигар ҳамияе ки агар шумо қонунӣ гаштугузор кунед, қонунӣ кору фаъолият кунед, яъне ҳама документотон 100% боша, шумо бояд документҳои худтона ба ФМС пешниҳод кунед. то 15 июна муҳлат додагиян пешниҳод мекунед ва ба қайд мегиранд ки мисол шумо дар ҳақиқат қонунӣ қарор доред дар Россия. Хубодиён ТВ нависад: салом алейкум, биги лайк родной, ҳар як одам да аҳамият нате, родной 5 даст баробар нест. ҳар як видеои шуморо ҳам хел одам ҳаст ки пас мезанад. як савол дорам. оилама оварданӣ нархи билета мегуфтен, бо 5 сола духтарчамам ҳаст, нархи билета мегуфти. Пешакӣ раҳмат. ҳар касе ки видеои моро паст мезана ё таҳқир мекуна ё дашнов мекуна, мо хафа нестем. во чунки во ҳам қадар фаҳмиш доранд, ҳам қадар ақл доранд ва аҳамият ҳам наметем. оиди нархи билет $500 мо гуфтем ва барои 5 сола духтарчатон нархи билет 50% мебошад. Зебо нависад: салом алейкум акаи Сорбон, мо 27 май билет гирифтем. чӣ мешида боша ака? Северни ветер. Пешакӣ раҳмат калон. раҳмати калон ҷавоб медоди ака. аллакай иҷоза додагӣ ҳастам, парвоз ба анҷом мерасад. Дило ТВ нависад: салом Сорбон брат, таваллуди ман 1994 соли дига маро хизмат мебаранд. ҳамин ҳолате ки агар 28 сола шидӣ, ҳамун ҳолат аз хизмат озод мешавӣ. ва дар призофи баҳорӣ агар 27 сола бошӣ ва мисол моҳои июн ё июлш баъд 28 бошад, дар он вақт дар баҳорирам даъват мекунанд. 1982 нависад: салом Сорбон брат, ҳамин билетҳое ки меги арзонай, ай киҷо бигирем? ягон номери адресай нестай бирем бигирем? илтимос ҷавоб гардон брат. Пешакӣ раҳмати калон. ай ширкатҳои русӣ Уральские авиалинии, Северный ветер ва Ямал, ҳамин ширкатҳо аз ҳар куҷое ки парвозош муқаррар шудагиай, метавонем бирем муроҷиат кунем дар ҳамун фурудгоҳҳо, билетҳоша харидорӣ мекунем. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем, барномаҳои нави моро интизор бошем ва дар канали мо обуна шудана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.